Ассалому алайкум, ман Хаджибаева Зарина. Имрӯз дарси дуюм оиди чӣ гуна оформление кардани YouTube приложение. Барои ин мегузарем, ба приложение YouTube пахш мекунем. Ҳангоми пахш кардан дар тарафи дасти рост, мана дар инҷо кугулоча ҳаст. Ҳангоми пахш кардан манин намуд акно кушода мешавад. Чӣ ки дар инҷо дидосед, он чӣ ки мо дар дарси гузашта, яъне почтаи Gmail, чӣ хеле ки мо регистратсия карда будем, ҳамин тавр дар инҷо нависта шудааст. Баъд пахш мекунед управление канала. Манин аккаунт медароед ва чӣ хеле ки дидосед мой канал. Ҳангоми мой каналро зер кардан, дар инҷо фото профиля ҳаст, имя ҳаст, псевдоним ҳаст. Фото профилева шумо метавонед готовый снимок гиред, иди худатон бо воситаи приложения ягон чиро аз худ созед. Ҳозир мо готовый снимокро мегирем. Зер мекунем ва дар инҷо чӣ хел ки ҳаст соҳиби онлайн магазин шав. Манинро ман ҳозир мегузорам мана ва сохранить мекунам. Чӣ ки дидосед дар инҷо сохранить шуд. Баъд номи каналро метавонед дигар кунед. Метавонед масалан онлайн магазин магазин. Фаберлик. Метавонед шумо дигар чӣ маълумот гузоред. Ва дар инҷо чӣ хел ки ҳаст, нависта шудааст. Ин номро ҳамаи он касоне ки дар YouTube дохил мешаванд ва поиск мезананд мебарояд. Яъне инро ҳама мебинад. Агар ман инҷо дар инҷо пахш карда, ман инҷо сохранить гӯед, агар мана инҷо дигар шуд. Псевдоним шумо метавонед псевдоними худро монед. Барои чӣ ин зарур аст? Барои он ки ҳангоми он кас шуморо масалан гуфтугӯ кардан, боси псевдоним ёфтан осонтар аст. Бинобар ҳамин ҳозир менависем масалан онлайн шоп. Онлайн шоп. Онлайн шоп тиҷи, аз ҳисоби он ки мо дар Тоҷикистон ҳастем, тиҷи Фаберлик. Сохранить мекунем. Можно использовать только буквы, цифры, точки, дефиси, да? Анакнун инро сайли дигар мекунем. Қабул на карт. Мана. Анакнун чӣ хел ки дидед, акун туғри шуд. Сохранить мекунем. Создать канал дар поён нуқтаи создать канал ҳаст. Создать каналро пахш мекунем. Анакнун мегузарем. Мана ҳангоми мой каналро пахш карда, мана чӣ хел ки досед дар инҷо он чӣ ки шумо мана дар боло сурате ки мо гузоштем пайдо шуд. Дар инҷо номе ки мо гуфтем пайдо шуд ва псевдониме ки мо дар инҷо мондем, яъне онлайн шоп тиҷи Фаберлик мондем, пайдо шуд. Ҳамин тавр шумо метавонед онлайн, яъне приложение YouTube худро оформление диҳед. Хайр, то боздид. Агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк гузоред ва ба ин канал подписаться кунед.